Тибқи иттилои Вазорати маориф ва илми Ҷумҳурии Тоҷикистон, соли 2025 хонандагони муассисаҳои таълимии шаҳри Душанбе аз олимпиадаҳо 2447 медал ба даст оварданд. Салом, тамошобинони гиромӣ, бинандагони гиромӣ. Ёдовар мешавем, ки имрӯз суҳбати мо доир ба дастовардҳои назарраси хонандагони муассисаи давлатии таълимии гимназияи ба номи Асадулло Ғуломови ноҳияи Исмоили Сомонии шаҳри Душанбе сурат хоҳад гирифт, ки дар рафти барнома бо иштирокчиён шинос хоҳед шуд. Қаблан иштироки шуморо дар барнома хайрмақдам мегӯем, хушомадед. Нахуст суҳбатро биёд аз омӯзгорон оғоз намуда бошем. Дар оғози барнома бигӯед, ки дар соли 2026 хонандагони муассисаи таълимӣ дар кадом озмунҳои бонуфузтарин иштирок намуданд ва то кадом андоза натиҷаҳои беҳтаринро ба даст оварданд. Марҳамат. Бояд қайд кард, ки соли таҳсили 2024, 2025, 2025, 2026 барои хонандагони муассиса соли бобарор буд. Хонандагони муассиса дар олимпиадаи фаннии мактаббачагон дар даври ноҳиявӣ иштирок намуданд, дар байни муассисаҳои типи нав сазовори ҷойи дуюм гардиданд ва дар байни муассисаҳои шаҳри Душанбе, дар байни литсею гимназияҳо дар 10-гонаи беҳтарин шомил шуданд, ки ин барои муассиса дастоварди беназир аст. Дар баробари иштирок дар олимпиадаҳои фаннӣ дар даврҳои ноҳиявию шаҳрӣ, хонандагони муассиса дар озмунҳои байналмилалӣ иштирок карда, сазовори ҷойҳои намоён гардиданд. Инчунин иштироки хонандагон дар озмунҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ аз қабили «Фурӯғи субҳи доноӣ китоб аст» имсол назаррас буд ва «Илм фурӯғи маърифат» низ иштироки фаъолона доштанд. Хонандагони муассиса дар озмунҳои минбаъда аз қабили озмуни ҷумҳуриявии шоҳномахонӣ низ, ки мо аллакай корҳои омодагиро шурӯъ кардем, хонандагон дар ин озмун низ музаффарият ба даст меоранд. Муассисаи давлатии таълимӣ гимназияи ба номи Асадулло Ғуломови ноҳияи Исмоили Сомонӣ то куҷо дар озмунҳои сатҳи баланд, бахусус озмунҳои «Илм фурӯғи маърифат», озмунҳои байналмилалӣ то имрӯз медали тилло ба даст оварда шудааст? Дар солҳои фаъолияташ гимназияи Асадулло Ғуломов ба чунин дастовардҳо муваффақ гардида буданд, лекин имрӯз мо кӯшиш карда истодаем, ки дар озмунҳои сатҳи байналмилалии хонандагон, ки аллакай даври якуму дуюмро паси сар карданд ва дар даври сеюм фаъолияти худро назаррас нишон диҳанд. Имрӯз барои хонандагон, барои бахусус омӯзгорон чӣ гуна шароитҳои арзанда, яъне ки, мавҷуд аст? Бо дастгириҳои Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, хусусан дастгириҳои Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои муаззами миллатамон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, тамоми шароитҳо, имкониятҳо барои хонандаи имрӯз, барои омӯзгор фароҳам оварда шудааст. Тамоми озмунҳо, тамоми олимпиадаҳо, тамоми конкурсҳое, ки имрӯз дар ҳудуди шаҳри Душанбе дар сатҳи ҷумҳурӣ ташкил ва баргузор мегардад, аз тарафи ҳукумати ноҳия, аз тарафи ҳукумати шаҳри Душанбе ва аз тарафи Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне бо тӯҳфаҳои пулию молӣ хонандагон ва омӯзгорон сарфароз гардонида мешавад. Ин беҳтарин дастовардест, ки дар солҳои охир ба назар мерасад. Сифати таълиму тарбия дар муассиса тибқи талаботи зарурӣ ба роҳ монда шудааст. Тамоми шароитҳои созгор ҳаст, тамоми шароитҳо, ва хонандагон метавонанд, ки аз ин шароитҳо истифода баранд, дониши омӯзгоронро истифода баранд ва дар озмуну олимпиадаҳои даврӣ иштирок намуда, сазовори ҷойҳои ифтихорӣ гарданд. Дар соҳаи илму маориф 20-солаи рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ эълон гардидааст. Барномаи мазкур аз тарафи муассиса чӣ гуна татбиқи худро ёфтааст? Гарчанде ки муассисаи мо равияи фанҳои гуманӣ ҷамъиятиро дар бар гирад, дар баробари ин хонандагон кӯшиш мекунанд, ки дар олимпиадаҳои фанҳои дақиқ иштирок кунанд. Дар натиҷаи олимпиадаи даври шаҳрӣ маълум гардид, ки ду нафар хонандаи синфи 11 дар озмуни истеъдод ва дар олимпиадаи мактаббачагон даври шаҳрӣ Сазовори ҷои якум гардиданд аз фанни биология ва аз фанни тамоми фанҳои табиӣ, риёзӣ. Ин натиҷаи заҳмати омӯзгорони муассиса мебошанд, ки дар самти илмҳои дақиқ бо шогирдон бештар диққати ҳамаҷониба медиҳанд. Мехостем аз дигар омӯзгорон бипурсем, ки имрӯз шогирдонашон дар кадом озмунҳои сатҳи баланд иштирок намуданд. Марҳамат. Хонандагони мо, яъне, дар озмуни беҳтарин донандаи асарҳои Президент то даври шаҳрӣ иштирок намуданд ва дар озмуни ноҳиявӣ беҳтарин донандаи Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон сазовори ҷои якум дар байни, яъне, тамоми муассисаи ноҳияи Исмоили Сомонӣ сазовор гаштанд. Хонандагоне, ки дар озмуну олимпиадаҳои сатҳи баланд ба гирифтани ҷоизаҳои назаррас ноил мегарданд, аз тарафи муассиса кадом имтиёз муайян карда шудааст? Хонандагоне, ки дар озмуну олимпиадаҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ, шаҳрӣ ва байналмилалӣ сазовори ҷойҳои ифтихорӣ, яъне якум, дуюм ва сеюм мегарданд, бо ифтихорнома, бо сипоснома ва инчунин нафароне, ки дар даври шаҳрию ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ сазовори ҷой мегарданд, аз супоридани маблағи гимназия пурра озод карда мешаванд. Хонандагоне, ки ғолибият ба даст мебуранд, протоколи махсус тартиб дода шуда, имтиёз дода мешавад, ки онҳо метавонанд бо таҳсили худ, бо дониши худ ройгон дар муассисаи мо таҳсил намоянд. Маркази миллии тестӣ ғолибони даври ҷумҳуриявиро ҳамаша ба инобат мегирифта мешуд, лекин соли гузашта танҳо фанни биология, ки талаботашон зиёд аст, довталабон зиёд аст, онҳо имтиёз дода нашуд. Дар дигар фанҳо вобаста ба равияе, ки хонандагон интихоб менамоянд, имтиёз дода мешавад. Сазовори ҷои якум бошанд, 150 балл, сазовори ҷои дуюм 100 балл ва сазовори ҷои сеюм бошанд, 50 балл. Инчунин озмунҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ аст, ки «Фуруғи субҳи донои китоб аст», «Илм фуруғи маърифат» ва «Тоҷикистон азизи ман», хонандагоне, ки дар даври ниҳоӣ сазовори ҷой гарданд, метавонанд дар равияе, ки ҳавои мувофиқат мекунад, ройгон ба донишгоҳ дохил шуда, таҳсили худро идома диҳанд. Ташаккур. Суоли дигар ин аст барои омӯзгорон ва баъдан мегзарем саволу ҷавоб бо хонандагон. Солҳои охир озмуни ҷумҳуриявӣ «Фуруғи субҳи доноӣ китоб аст», «Илм фуруғи маърифат» роҳандозӣ гардидааст. Дар озмуни «Фуруғи субҳи доноӣ китоб аст», «Илм фуруғи маърифат» чӣ гуна натиҷаҳо хонандагони шумо, шогирдони шумо ба даст оварданд? Дар соли таҳсили 2024-2025, соли сипаригардида, дар даври ноҳиявӣ озмуни ҷумҳуриявии «Фуруғи субҳи донои китоб аст» чор нафар хонандагони мо дар даври ноҳиявӣ сазовори ҷой гардиданд. Дар даври шаҳрӣ як нафар хонандаи синфи 11 А, Мафтунаи Зафар буданд ва онҳо иштирокчии фаъоли даври ниҳоии озмуни «Фуруғи субҳи доноӣ» буданд. Дар озмуни «Илм фуруғи маърифат» бошад, дар даври ноҳиявӣ танҳо се нафар тавонистанд сазовори ҷойҳои якум, дуюм ва сеюм гарданд. Хонандагони мо ба ғайр аз озмунҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ, инчунин озмунҳои сатҳи шаҳрӣ, озмуни забондонӣ, ҷаҳондонӣ, озмуни «Тоҷи сари ҷумла ҳунарҳост илм» фаъолона дар соли таҳсили 2024-25 фаъолона иштирок намуданд. Дар даври ноҳиявӣ се нафар дар озмуни забондонӣ, ҷаҳондонӣ сазовори ҷойҳои якум, дуюм, сеюм. Инчунин дар даври ниҳоӣ, даври шаҳрии озмун, Ҳусейнова Симин, хонандаи синфи 11 Г, тавонист, ки сазовори ҷои якум гардад. Инчунин дар озмуни «Тоҷи сари ҷумла ҳунарҳост илм» се нафар хонандаи мо дар даври ноҳиявӣ сазовори ҷойҳои ифтихорӣ гардиданд. Аз ғолибони озмунҳо пурсон шавем, ки онҳо дар чӣ гуна озмуну олимпиадаҳо иштирок намуданд, аз кадом фанҳо чӣ дастоварди муҳимро сазовор гаштанд. Марҳамат. Иштирокчӣ ва ғолиби озмунҳои шаҳрии беҳтарин донандаи асарҳои Пешвои миллат ва беҳтарин донандаи забонҳо, яъне забондонӣ, ҷаҳондонӣ ҳастам. Аз фанҳои ҳуқуқ, алгебра, забони тоҷикӣ ва забони русӣ дар олимпиадаҳои фаннии даври ноҳиявӣ ва шаҳрӣ иштирок намуда, сазовори ҷойҳои намоён гардидам. Ҳамчунон дар сатҳи байналмилалӣ дар олимпиадаҳои байналмилалӣ ба монанди ИМАС, Кенгуру, Глобус, Брейникс иштирок намудам, ки дар он ҷо низ сазовори ҷойҳои ифтихорӣ ба монанди як ҷои якум, ҷои дуюм ва сеюм гардидам. Ман дар оянда боз ҳам кӯшиш мекунам, ки сазовори заҳматҳову тамоми он ғамхориҳое, ки устодон барои мо мекашанд, яъне сазовор бошам ва ба қадри тамоми он шароитҳову ғамхориҳое, ки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллатамон барои мо, ҷавонону наврасон, яъне муҳайё карданд, бирасам. Кадоме аз шумо аз фанҳои дақиқ, бахусус фанҳои табииву риёзӣ, яъне дар кадом озмунҳо шумо иштирок намудед? Аз озмуни шоҳномахонӣ ҷо гардидам ҷои сеюм, бо аз озмуни Жар-птица ҷо гирифтам. Ман дар бисёр олимпиадаҳои байналмилалӣ ва ҷумҳуриявӣ иштирок гардида будам. Инчунин ман сазовори ҷои сеюми даври дуюми озмуни ҷумҳуриявии илм, фурӯғи маърифат мебошам ва сазовори ҷои сеюми олимпиадаи мактаббачагони Ҷумҳурии Тоҷикистон аз даври дуюм аз фанни география мебошам. Ман ғолиби олимпиадаи давраи ҷумҳуриявӣ, инчунин шаҳрию ноҳиявӣ аз фанни асосҳои давлат ва ҳуқуқ мебошам ва инчунин иштирокчӣ дар озмуни беҳтарин донандаи Конститутсия мебошам. Ташаккур. Акнун аз дигар хонандаҳо пурсон мешавем, ки онҳо дар кадом озмунҳои фаннӣ иштирок намуданд. Марҳамат. Ман дар бисёр озмуну олимпиадаҳо иштирок намуда, сазовори ҷойҳои намоён гаштам. Дар озмуни конститутсиядони беҳтарин сазовори ҷои якум гардидам, дар озмуни даставии ҳуқуқдони наврас сазовори ҷои якум гардидам ва дар олимпиадаҳои фаннӣ аз фанни асосҳои давлат ва ҳуқуқ дар даври ниҳоии ин олимпиада сазовори ҷойҳои намоён гардидам. Марҳамат, шумо. Тӯли 3 сол мешавад, ки дар олимпиадаи аз фанни биология иштирок мекунам. Ман биологияро интихоб кардам, зеро ин фан барои ман хеле наздик шуд. Биология ба ман омӯзонд, ки омӯзиши сохти организми инсон, кори системаҳои гуногун ва робитаи байни онҳо то чӣ андоза ҷолиб аст. Ҳам дар олимпиадаи байналмилалии Брайникс сазовори ҷои дуюм мебошам. Ташаккур. Дар соҳаи илму маориф, тавре ба ҳамагон маълум аст, соли 2026 озмуни ҷумҳуриявии «Фурӯғи субҳи доноӣ китоб аст, илм, фурӯғи маърифат» роҳандозӣ гардидааст, ки яъне ки бо маблағи хеле калон. Ҳоло омодагии шумо ба озмунҳои дар пеш истода дар кадом сатҳ қарор дорад? Марҳамат. Ташаккури зиёд. Дар асоси нақшаву чорабиниҳои Сарраёсати маорифи шаҳри Душанбе, шӯъбаи маорифи ноҳияи Исмоили Сомонӣ, дар муассиса низ нақшаву чорабиниҳо оид ба ташкил ва баргузории озмунҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ таҳия ва баррасӣ шуданд. Тибқи нақша, дар муассиса озмуни ҷумҳуриявии «Фурӯғи субҳи доноӣ» ташкил ва баргузор гардид, ки хонандагон фаъолона иштирок намуданд ва роҳ ёфтанд ба даври ноҳиявӣ. Дар нақша ҳаст, ки дар давоми ҳафта озмуни ҷумҳуриявӣ, ки имсол, яъне аз тарафи Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон озмуни шоҳномахонӣ эълон гардид ва хонандагон низ то ин давра дар маҳфили шоҳномахонӣ фаъол буданд ва омодагии худро дар ин сатҳ хеле нағз ба роҳ мондаанд. Ман боварӣ дорам, ки дар даври ноҳиявӣ ва дар даври шаҳриву ниҳоӣ хонандагони мо ғолибиятро ба даст меоранд. Дар самти илмҳои дақиқ озмуни «Илм, фурӯғи маърифат» низ дар муассиса ба нақша гирифта шудааст, нақшаву чорабиниҳо таҳия шудааст ва хонандагон низ дар ин озмун аллакай ба рӯйхатгирӣ шуданд. Ҳафтаҳои минбаъдаи озмун низ дар даври муассисавӣ ташкил ва баргузор мегардад. Бояд қайд кард, ки хонандагон дар озмуни ҷумҳуриявии «Тоҷикистон, ватани азизи ман» низ хеле фаъолона ҳамасола иштирок меварзанд ва имсол низ дар асоси нақшаву чорабиниҳо ин озмуни ҷумҳуриявӣ низ ба нақша гирифта шудааст ва боварӣ дорам, ки хонандагон дар ин самт низ фаъолияти назаррас нишон медиҳанд. Имрӯз дар муассисаи таълимӣ омӯзиши фанҳои русӣ, англисӣ дар кадом сатҳ қарор дорад? Дар муассиса тибқи барномаи давлатии омӯзиши забони русӣ ва англисӣ ба роҳ монда шуда бошад ҳам, аз ҳисоби бахши гимназия омӯзиши забони англисӣ дар синфҳои ибтидоӣ аз синфи ду шурӯъ мешавад. Дар ҳафтаи як соат аз ҳисоби бахши гимназиявӣ таълим дода мешавад ва дарсҳои иловагӣ бештар ба фанҳо, омӯзиши фанҳои забони русӣ ва англисӣ. Дода мешавад. Диққати асосии муассиса низ ба омӯзиши ҳамин фанҳо аст ва боварӣ дорам, ки барои боз ҳам беҳбуд гардидани омӯзиши забони русӣ ва англисӣ нақшаву чорабиниҳо таҳия ва баррасӣ шуданд, ки аз рӯи нақша қадам ба қадам муассиса фаъолият менамояд. Ва боварӣ дорам, ки корҳои беҳдоштие, ки дар муассиса равона шудааст, ба мақсади беҳбуди дониши хонандагон мегардад ва хонандагон бештар аз рӯи ҳамин фанҳо дар олимпиадаҳои байналмилалӣ ва дар олимпиадаҳои даврӣ сазовори ҷойҳои намоён мегарданд. Асри 21 замони пешрафти илму техника ва технологияи ҷадид арзёбӣ карда мешавад. Дар ҳамин замина ман мехостам аз омӯзгорон пурсон шавам, ки имрӯз омӯзиши фанҳои дақиқ дар муассисаи таълимӣ чӣ гуна роҳандозӣ карда мешавад, имрӯз кадом роҳҳое ҳаст, ки хонандагонро ба фанҳои дақиқ бояд ҷалб карда шавад? Хонандагони гимназияи мо фанҳои дақиқ ҷалб карда шуданд. Аз ҷумла дар соли сипаригардида ду нафар хонандаи мо дар ҳафтаи ихтироъкорони ҷавон ва наврас иштирок намуданд, ки дар даври ноҳия ва шаҳр сазовори ҷойҳои ифтихорӣ гардиданд. Инҳо Зуҳурӣ Муҷтабо аз сохтани робототехника ва Мирзоева Рисолат мебошанд. Инчунин дар муассисаи мо ба таври пилотӣ ҳафтаи як маротиба дарси зеҳни сунъӣ аз тарафи кормандони Сарриёсати маорифи шаҳри Душанбе бо хонандагони синфҳои 10 ба роҳ монда шудааст. Барои иштирокатон дар барнома ҷаҳони сипос. Тамошобинони гиромӣ, ёдовар мешавем, ки суҳбати мо вобаста ба дастовардҳои навбатии омӯзгорон ва хонандагони муассисаи давлатии таълимии гимназияи ба номи Асадулло Ғуломови ноҳияи Исмоили Сомонӣ сурат гирифт. Дар оянда мо боварӣ дорем, ки шогирдони шумо дар дигар озмунҳои бонуфузтарин ширкат мекунанд ва соҳиби боз ҳам ҷоизаҳои баланд мегарданд. То нашрҳои баъдӣ саломату комёб бошед.